ҳеҷ гоҳ моро гунаҳгор накунед аз рӯи як блогери касофату ҳаромхӯре ки аз ҳамон камбизоати бечора фоиз талаб карданд ва он камбизоат фоизро ба онҳо доду. бовар мекунед имрӯз диданд ки ҳамин соҳае ки мо пеш бурда истодаем просмотр дорад, ҳамагӣ даст заданд. шумо наметавонед ки ҳамагиро аз рӯи як касофат шумо гунаҳгор кунед. метавонанд ки аз ҳамон камбағале ки нони хӯрдан надорад, маъюб дорад, бечора дорад, мераванд ба ҳам блогерон ҳақ медиҳанд ва онҳо корашонро буд мекунанд. ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом тамошобинони азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. имрӯз як нанг, як нуқтае ки мехоҳам ибрози андеша намоям сари минбар омадам. рости гап ман як хитоб дорам ҳам ба кулли блогерон ва ба ҳам мардуме ки имрӯз моро тамошо мекунанд. аввалан пеш аз ҳама аз мардум, онҳое ки имрӯз саҳифа комментария менависед, ҳавоӣ гап мезанед ва насанҷида ҳар сухан мегӯед, ба мо яъне ки наметавонед ки шумо туҳмат бизанед. эй мардум, эй онҳое ки айни ҳол шумо барномаҳои моро мухлис ҳастеду тамошо мекунед, ҳеҷ гоҳ моро гунаҳгор накунед аз рӯи як блогери касофату ҳаромхӯре ки аз камбизоату аз камбағал пул гирифтааст. шумо наметавонед ки ҳамаи блогеронро гунаҳгор кунед. шахсан ман ҳеҷ гоҳ худро блогер намеҳисобам, чунки ман журналистика хондам, дипломи журналистика дорам ва имрӯз шумо бошед блогер мегӯед. дар ҳақиқат ман ба як аз чӣ мегӯянд аз як сохтори ки соҳаи журналистика фаъолият мекардам, ӯ таҳти назорати давлатӣ буд ва имрӯз ки мустақил кор мекунам ва офиси шахсии худамонро дорем, дар ҳақиқат ман мустақил шудам, ба гӯшаи блогерон ворид шудам ва имрӯз маро блогер гуфта ҳамчун нидо мекунед. ман тарафдорам ки шумо блогер гӯед, ҳар чӣ гӯед ман қабул мекунам, лекин шумо латма ба соҳаи мо набиёред ва туҳмат низ назанед ки мо низ аз як камбизоат ҳақ хӯрдаему ҳақ гирифтаем. биёед як мисоли рӯшан. мо ба ноҳияҳои дурдаст меравему аз ҳаёту зиндагиномаи пурдарди анамон нафароне ки моро интизор ҳастанд, 6 моҳу 7 моҳ мақсад ки интизор мешаванд ки омада аз ҳаёташон барнома кунем, меравем. барои мо харҷи роҳгиро медонед тариқи чи аст? тариқи рекламаҳое ки шумо имрӯз мегӯед ки реклама намон дар аввалаш, реклама вақти моро мегирад, ҳамун зиндагии моро мепӯшонад. ҳамун рекламаи фаберлик, рекламаи магазин, рекламаи анаму софсавдое ки шумо дар бадатон задааст, вале барои мо плюс аст ки моро метавонад ба ҳамун манзили камбағал расонад. охи мо ҳам зиндагӣ дорем, мо ҳам ҳаққи офису ҳаққи дигару дигар месупорем. блогероне ҳастанд ки имрӯз диданд ки дар ҳамин соҳае ки мо барнома карда истодем просмотр ҳаст. просмотри моро дида худ ба ҳамин кор даст заданд. вале ин безебии корро бинед ки аз ҳамон камбизоати бечора фоиз талаб карданд ва он камбизоат фоизро ба онҳо доду, онҳо барномаро карданд. аз сабабе ки чӣ? аз сабабе ки мо гуфтем ки 6 моҳ, 1 сол одамомон зиёд аст, наметавонем сари вақт рафта шуморо барнома кунем, онҳо ба онҳо муроҷиат мекунанд ва инҳо ба пул фурӯхта шуда метавонанд ки аз ҳамон камбағале ки нони хӯрдан надорад, маъюб дорад, бечора дорад, ки аз ҳамон ҳақ меситонанду яъне ки кори ҳамонро буд мекунанд. вақт замоне ёдтон бошад ман дар оила тиҷӣ кор мекардам, аз ҳаёти камбағалон ки барномаи умеди охирин буд пеш мебурдам ва имрӯз омадам ашки зиндаро ҳам аз канали Меҳробпуро, ҳам аз канали Рустампуро бурда истодам. чаро ягон блогер дар ҳамин кор даст намезад? мекарданд як нафар ё 2 нафар. бовар мекунед имрӯз диданд ки ҳамин соҳае ки мо пеш бурда истодаем просмотр дорад, ҳамагӣ даст заданд. ҳофизам ба ҳамин кор даст зад, реперам ба ҳамин кор даст зад, ҳаҷрнигорам ба ҳамин кор даст зад. хулоса ҳама қишри ҷомеа мехоҳанд ки аз худ блогер сохта ба ҳамин кор даст зананду як камбағалро аз ҳаёташ барнома кунанд. шояд ки инҳо ҳамун камбағалро зораву тавалло карда ба хонааш мераванду барнома сабт мекунанд. аммо кори мо ин хел нест. ман далел пешниҳод мекунам, агар хоҳед дафтари заметкае ки дар телефонам аст нишон медиҳам ки мардум 6 моҳ боз моро интизор ҳастанд.
ки кай навбат мерасад мо омада аз сарои шумо барнома кунем. Ман медонам, ман мухлисони худро дорам, онҳое ки ҳарфу ҳиҷои маро дӯст медоранд, интизоранд ки ман омада барнома кунам, интизор мешаванд. онҳое ки сарсарӣ мехоҳанд ки пул кор кунанд, мераванд ба ҳамон блогерон ҳақ медиҳанд ва онҳо корашонро буд мекунанд. биёед бародарони азиз, баъдан шумо онҳое ки мардуми ғариб тамошо мекунед ё ки мардуми аз дохил, шумо моро наметавонед гунаҳгор созед ки аз рӯи як блогере ки мегӯянд ки як подаро як нафар ҷазир мекунад, шумо наметавонед ки ҳамаи блогеронро пасанед. блогероне ки дар роҳи худо кор мекунанд, блогероне ки ҳақ намегиранд, шумо наметавонед ки ҳамагиро аз рӯи як касофат шумо гунаҳгор кунед. биёед бародарони азиз, ҳеҷ касро гунаҳгор намекунем, ҳамаи мо тоҷик ҳастем. як мисоли рӯшанро агар ки нагӯям мекафам. мо барнома мекунем 23 нафар соҳиби хона шуданд. чандин нафарро маъюб буданд, беморошонро табобат кардем, ба хориҷи кишвар фиристонидем, хулоса бо мефиристонем. дастамон ки расида истодаст, як чизро ба шумо ёдрас мекунам. ҳамон нафаре ки маблағи калон ҷамъ шуд ба сурати ҳисобаш 100 000 сомон, 70 000 сомон ё ки аз 100 боло ҷамъ шуд, ҳамон нафарро мо вақте видеоотчёт мекунем, он бечора ҳоли пулро надидааст. мо мерем аз банк 3-4 рӯз снимат мекунем, оварда дар дасташ месупорем. картае ки мо дар рӯи видеоҳомо менависем моли ҳамон қаҳрамон аст. мо ҳеҷ вақт картаи худро намегузорем, чунки гап дорад, хату хабар дорад. аз ҳамин ҷиҳат дигар блогеронро намедонам картаи киро мемонад, вале мо ҳама вақт хушҳор ҳастем ки ҳамун суратҳисоби камбағал ба рафта расад. баъдан мо пулро мегирем, отчёт нишон метиҳем ва ба шумо пешниҳод мекунем. вақт замоне ки ҳамон нафарро мо аз хонааш ворид мешавем, бовар мекунед худоро нигоҳ карда гап мезанам, ҳамон нафар ба хотире ки шумо роҳкиро карда омаден, гушнаву ташна омаден, худаш як маблағи ночиз медиҳад. маблағ ман намегӯям ки нагирифтам, гирифтам, ба хотире ки ба неву нестони ман нигоҳ накарда ба кисаи ман метиқон ки мақсад ин безиблиятон анамо 200 сомон, оно ки 500 сомон ё 700 сомон ки ҳамон нафар бо хоҳиши худаш додааст. бародарои азиз, маҷбурӣ ба кисаи мо тиқондааст. мо чӣ хел наметавонем ки нагирем? баъдан бо хоҳиши худаш ки бошад мегирем, лекин сена мондаву проценту чанд фоизу 20%, 30%, 40%, 50% ки шумо комментария менависед, мо нагирифтем. шумо ба мо доказат кунед ва шумо ҳеҷ вақт аз рӯи дигарон моро наметавонед ки дилсардӣ кунед. мухлисони азиз, ман медонам ки шумо боварӣ доред, эҳтиром доред ба канали мо ки тамошо мекунед бечунучаро. пас биёед дилхунукӣ накунед аз рӯи як касофат блогере ки подаро ҷазир кардааст, шумо наметавонед ки аз мо дилхунук бошед. биёед тозакор мешавем, худоро нигоҳ карда кор мекунем, чун кор кори хайр аст, дар номаи амволи мо дарҷ мегардад. барои ризои худованд дасти анамон ниёзмандро мегирем. хоҳиш мекунам ноинсофӣ накунед. ва ҳамчунин ёдрас мекунем ки назира бо маблағи ҷамънамудаи шумо муҳоҷирон, шумо хайрхоҳон, афроде ки пул партофтен, ин рӯзи сешанбе соати 1 шаб ба хориҷа, яъне ба Ҳиндустон меравад. дар ин кор дӯстони азиз биёед, чун маблағ шояд ночиз аст, шояд ба оператсияу ҷарроҳии ӯ кифоя намекунад, якҷоя мешавем, суратҳисобашро дар ин ҷо мегузорем, пул мепартем ва онҳоро ба хориҷи кишвар мефирзем. чун медонам ки ҳама фарзанд дорем, ҳама ӯро дӯст медорем ва ба хотири назираро ҳамчун фарзандвор нигоҳ кардану ба дардаш даво ёфтан, бетарафӣ накарда ӯро танҳо намегузорем. назираҷон ҳод омадиям. назираҷон, ин бародарое ки тира тамошо кардесан мегӯянд ки назирара Ҳиндустон барен, сиҳат карда биёен. духтур кати гап задем, духтур мегӯяд ки назирара биёрен, ман соз мекунам, авсу саб сиҳат меравад. ту розие ки ба хориҷа барем? ту гуфтӣ ку ман калон мешавам, орзу дорам ки духтур шавам, журналист шавам, орзуҳот амалӣ кунем? анамо акаҳот ба чӣ гуфтан мехоҳӣ? бо як бор дига кӯмак кунанд ту ба тезтар ба хориҷа рафта сиҳат шуда биёӣ? мехоҳам ки саломат кунам биёрам, ёрдам кунам ки созшам, чишмон бибинам, наметавонам дида шуморо. ту зиқ нашав хоҳарҷон, ту ҳатман шифо меёбӣ, чашмот соз мешавад. бо ба пӯи худат гашта мебӣ, мо тия пешвоз мегирем. дида наметавонам, чишмо сиёҳа. ту зиқ нашав, худу хоҳад соз мешавад. малш. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба ин ҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.